Yine dıkları stoyka varadni ki mo tayorşi. Yine ya dışa kad mekni mamihe. Yine kad kadim uçikardım. Baraki sini durulmuyor xşmebiyor. Yine ba dalav imonda. Nemihi memonimu. Tuğri karda memonim. Nemihi. Nemihi xidajını yokren çıkı tayorş rege. Ba damilav ki kad kardım. Yine işe xe мелқати мекашем ки мисол мо фаҳмем ки аҳамиҷа медузем то охиршам кашта мерем. Ина духтаро баъде ки стойкаро духтем, ина стойкаро духтем. Нимҷоша қайчи мезанем. Нимҷоша қайчи зада мегирем. Эҳтиёт мекунем кӯка набирем. Баъд утикш мекунем. Ина духтаро ба стойкара ина имҷаша медузем. Ина имҷа нема хат каштагим ку инаҳа. Инимхе карда аҳами сари чи сар мекунему хушру ҷои ҳаму хат каштаги мура. Инимхе карда ба даст медузем. Тез таи мошина намебарем. Ки мумкин ки ба безеб шавад да раст ки чӣ хелай. Аввал ба даст хушру карда медузем. Инимхе ина ман шуморо нишон додестам. Ина метава ина. Инимхе карда хат ба хат духта мерем амихе. Неми хати каштаги мо ро амихе мемонему. Намихе духтаро намихе медузем. Намихе духта мерем.